давоми гуфтори романи фирдавсӣ ҳасад. шӯҳрати шоҳнома то рафт меафзуд. дӯстдорони каломи нафис, ҳавасмандони достонҳо аз шоир, агарчи барои як шаб бошад ҳам, ягон ҷилди достонҳои ӯро ба орият гирифта дар давраҳояшон хононда мешуниданд. рӯбардор карда бурдани баъзе қиссаҳо низ камвоқеъ намешуд. агар дар ҷое мардумон ҳалқа гирифта ва овози қиссахоне баланд бошад, ё агар чароғи меҳмонхонаи шаб то бонги хурӯсон хомӯш нашавад, мегуфтанд ки он ҷо шоҳномахонист ва гӯянда аксар вақт хато намекард. абудулафро мардум талош мекарданд. рӯзе ва шабе набуд ки ӯро ба 2-3 ҷой барои шоҳномахонӣ даъват накунанд. дар як муддати кӯтоҳ дар бораи фирдавсӣ ва асари ӯ байтҳои ситоишӣ ҳам пайдо шуданд. аз ин қабил: равон бар забон ҳамчу ҷон дар бадан, ки гӯяд дар ин аср чун ӯ сухан, ё ин ки ту шоҳаншаҳи мулки назми дарӣ, бубандад ба пешат камар унсурӣ. маликушшуаро дар маҷлиси мушоара ба маҳорати бадиҳагӯии фирдавсӣ тан дода, дасти ӯро бусида бошад ҳам, аслан натиҷаи мушоара димоғи ӯро сӯзонида буд. ӯ медонист ки воқеа ба зудӣ гӯшраси мардумон ва дубайтии дар мушоара гуфташуда вирди забони эшон хоҳад шуд. дар шаҳр беш аз 400 шоир ва ҳазорон мардуми шеърдӯз мезистанд. хабари ҳар мушоара ва байтҳои дар он эҷодшуда зуд паҳн мегардиданд. ба диҳаи 3 шоири дарбор бо шоири достонсаро ҳам овоза шуд. бадиҳаро дар маҳфилҳо ба такрор мехонданду ба фирдавсӣ офарин мегуфтанд. унсурӣ аз шӯҳрати фирдавсӣ асло шод набуд. ҳасад дили дигар шоирони дарборро ҳам мехарошид. акнун фирдавсиро қабул ва ба шоҳномаи ӯ таваҷҷӯҳ кардани султон ҳам ба гӯши онҳо расид. эшон чунин муваффақияти шоири тусиро оғози таназзули мақому мартабаи худ донистанд. унсурии устоди сухан сарояндаи достонҳои ҳайратангезро, ҳурмат ва бузургии ӯро эътироф накарда наметавонист. вале акнун дар вай рақиби худро медид. зотан маликушшуарои нармдил, хушфеъду хуштаъаруф ва ширинбаён, аз шарофату мурувват бегона набуд. агар вайро ҳасуд ё бахил мегуфтанд, вай инро ба шаъни худ ҳақорат медонист. вале дар ботини вай унсурии дуввуме пинҳон буд, ки ба унсурии якум суханони дигареро гӯшакӣ мекард. чунончи мегуфт: оё дар шоҳнома чизҳое пайдо намешуда бошад, ки ба султон хуш наоянд, ё ҳатто ба нафси ӯ ҳамшод диҳам чӣ шавад? китобро барои мутолаа ва муояна ба шайх маҳамшод диҳам чӣ мешавад? фикр мекард маликушшуаро. шайх дар масоили мазҳабӣ чашми борикбин дорад. унсурӣ дар ин бора хаёл карда, як-ду рӯз ба қароре омадан наметавонист. мутараддид буд, аммо дар охир бо талқини унсурии дуввум китобро ба маҳмашод бурд. барои таскини виҷдонаш ба худ мегуфт, ки китобро як бор аз назари шайхи бузург ва сарвари дин гузаронида, ҳеҷ як ҷои хилофи дин надоштани онро муқаррар кардан савоб нест магар? як пагоҳ вай шоҳномаро ба рӯймоли шоҳӣ печонда, дар бағал гирифта ба манзили маҳамшод равон шуд. шайх дар ҳуҷрааш нишаста буду
китоби ғафзеро дар китобмонаки сепоя кушод ва мутолиа мекард. китоб тафсир буд. ассалому алайкум. унсурӣ бо ҷадал пойҳояшро аз кафш бароварда таъзимкунон пеш омаду дасти шайхро гирифта бусид. нишаст. омин гуфта даст ба рӯй кашиданд. аҳволпурсӣ карданд. ҳазратамро нобаҳангом ташвиш доданам аз ваҷҳи китоби фирдавсист. гӯянда рӯймолро кушода китобро бароварда ба назди шайх гузошт. шоҳнома? пурсид шайх. оре ҳазрат, мултамаси оҷизона ин ки инро лутфан як аз назари муборак гузаронанд. чаро? чунки ин ба ҳар ҳол таълифи як нафар шоири шиъамазҳаб аст. мабодо ки нуқтаҳои хилофи суннат дошта бошад. ҳол ки шоир дар ин ҷост, бигӯемаш он нуқтаҳоро аз китобаш ҳақ кунад ё тасҳеҳ кунад. ҳазратам худ фармуда буданд, дар китобхонаи султони динпаноҳ ҳеҷ китоберо ки дар зимнаш бидъате мундариҷ бошад набояд нигоҳ дошт. баъдан агар мабодо чунин чизе дар шоҳнома пайдо шавад, аввалан бандаро маълумат хоҳанд кард ки маликушшуаро хонда буд ва надид. ҳазратам дар масоили диния бештар аз ҳар зоти дигар дақиқназаранд. магар дар китоб чизҳое ба назаратон расид ки муҷиби шубҳа аст? пурсид шайх. банда вақте ки достонҳоро мутолиа мекардам, таваҷҷӯҳам бештар ба нафосату салосати сухани фирдавсӣ буд, ба муҳассаноти шеърӣ буд. бинобар ин агар чизе аз назари дин номақбул дар онҳо бошаду надида бошам, гуноҳи ман аст. маҳамшод андешаманд якдам тасбеҳ гардонду гуфт: хуб, ман мутолиа мекунам. шайх нахустин бор ки ба мутолиаи шоҳнома нишаст, чашмаш ба ин байт ғалтид: ба бинандагон офаринандаро, набинӣ маранҷон ду бинандаро. бо чашмонат худоро дидан наметавонӣ, чашмонатро озорmadeh. хонду хитоб кард: инкори руъят, ва байтро ба варақи холии яке аз китобҳояш навишта монд. якчанд рӯзу шабро сарфи хондани шоҳнома карда, боз якчанд фиқраро ба ҳамон варақи китоб кучонид. сарзамине ки дар вай руди ҳирманд ҷорист, дар қадим Зобулистон номида мешуд. Зобулистон ва ҳамсояи ғарбии он Систон, номи дигараш Нимрӯз, зодгоҳи як силсила афсонаҳо, қиссаҳои романтикӣ, ривоятҳои таърихӣ, асотирӣ ва нимасотирӣ мебошанд. ровиҳо, қиссагӯйҳо аз қадимулайём достони Рустами Систониро бо вариантҳои гуногун ҳикоя мекарданд. шоҳ Маҳмуд модараш систонӣ буд. дар бачагӣ аз бобои модариаш қиссаҳо мешунид. дар он қиссаҳо шавқу ҳаваси вай аз ҳама зиёдтар ба ҷанги танбатани паҳлавонон буд. ин ҳаваси Маҳмуд дар калонсолиаш кам нашуда буд. шояд аз ҳамин сабаб буд ки вай аз шоҳномаи фирдавсӣ нахуст ба хондани қиссаи ҷанги Рустам бо Ашкабус майл кард. бо амри шоҳ қиссахони ӯ Абдулвоҳиди Ақилӣ барояш номгӯи достонҳои размиву паҳлавонии шоҳномаро алоҳида рӯйхат карда овард. дар рӯйхат таваҷҷӯҳи шоҳро бештар достони разми Исфандиёри Рӯинтан бо Рустами таҳмтан ба худ ҷалб кард. таваҷҷӯҳи хоси ӯ ба ин достон боз аз он ҷиҳат буд ки воқеаҳои он дар мамлакати султон гузашта
ва разми рӯинтан бо таҳамтан дар ватани ӯ дар Зобулистон рух дода буд. Султон баъд аз намози хуфтан дар қаср дар ҳуҷраи хоса истироҳатгоҳ ва хобгоҳи худ оромида ба ақилӣ хондани достони номбурдаро фармуд. қиссахон дар рӯшноии шамъҳо мехонду Сомеҳ рӯи якчанд қабат якандозҳои атласу шоҳӣ ба лӯлаболиштҳои бахмал такя карда нишаста гӯш меандохт. бобҳои нахустини достон зуҳури пайғамбар Зардушт, ҳуҷуми ҳоқони Чину Турон, Арҷосп ба пойтахти шоҳ Балх ва ғайра ба султон дарози дилгиркунанда намуд. бас аст, варақ бигардон, разими Рустам бо Исфандиёрро бихон, фармуд вай ба ақилӣ. хонанда варақҳоро зуд зуд гардонда ба қиссаи матлуб расид. дар оғози набард ҳарду паҳлавон аввал ҷанги забонӣ мекунанд. Исфандиёр зоту насаби Рустамро паст мезанад ва ба нажоди шоҳонаи худ фахр мекунад. ҳарифро масхара карда таъна мезанад ки аз мӯбадон шунидам падарат зол аз дев зоида шудааст. вақти зоданаш сиёҳбадан ва сапедамӯй будааст. ӯро ба кӯҳ бурда партофтаанд. дар кӯҳ симурғ ӯро бо бачаҳояш лошаю мурдор хӯронда парваридааст. баъд аз он девбача ба систон ғалтида ва соми наримон ӯро аз бефарзандӣ, нодонӣ ва содагии худ ба фарзандӣ қабул намудааст. бача калонтар ки шуд, шоҳон ниёгони ман ба вай ганҷ ва сипоҳ дода мартабаашро баланд карданд, то вай ҳокими Систон шуда ва он гоҳ фарзанд ёфтааст, ки он туӣ. Исфандиёр пушт ба пушт аз насли шоҳон буданашро гуфта ифтихор мекунад. нажоди ман аз пушти Гуштосп аст, ки Гуштосп аз пушти Лӯҳросп аст, ки Лӯҳросп буд пури Аврандшоҳ, ки ӯро буди он замон обу чоҳ. ҳам Авранд аз тухмаи Кайпашин, ки карди пашин бар падар офарин. пашин буд аз тухмаи Кайкубод, хиратманд шоҳе дилаш пур зидод. ҳаме рав чунин то Фаридуншоҳ, ки асли каён буду зебои гоҳ. ҳамон модарам духтари Қайсар аст, ки ӯ бар сари румиён афсар аст. ҳамон Қайсар аз салм дорад нажод, нажоде бо оину бо фару дод. ҳамон салм пури Фаридуни гурд, ки аз хусравон гӯӣ мардӣ бибурд. ин гуфтори пур аз ғурури Исфандиёрро султон пушт аз болиштҳо канда ва чашм аз қиссахон наканда гӯш кард. сипас хонишро қатъ ва ҳуҷраро аз хонанда холӣ карду дароз кашида ғарқи андеша гардид. масъалаи зоту насаб захми ниҳонии дили султон буд. ба вай чунин менамуд, ки Фирдавс ин баҳси паҳлавононро гӯё аз вай аз султон киноя карда навиштааст. султон Маҳмуд монанди Исфандиёр ба аслу насаби худ фахр карда наметавонист. падари вай ғуломи зархарид аз гардиши замон ба аморат расида буд. мардумон бадхоҳони Маҳмуд аз қафояш зоти пасти ӯро масхара мекарданд. оё ин фасли достони Рустаму Исфандиёр ба ёди хонанда пастнажодии ӯро намеоварда бошад? султон боз қиссахонашро талабида фармуд, ки шоҳномаро кобад. агар боз ҷоҳое бошад, ки шоҳон аз нажоди худашон ёдовар мешаванд ва ғурур мекунанд, китобро оварда он ҷойҳоро барои ӯ бихонад.
қиссахон шаби дигар баъзе аз саҳифаҳои китобро ки дар онҳо ғурури зоту насаб ва инчунин мазамати безотҳо буд нишон карда овард ва хонд. аз ҷумла шоҳ Кайхусрав бо аҷдоди худ чунин худситоӣ ва ғурур мекард: ҷаҳондор пури сиёвуш манам, зи тухми каён шоҳи рӯинтанам, набераи ҷаҳондор ковуси кай, дилафрӯзу бодонишу некпай. зимодар ҳам аз тухми афросиёб, ки бо хашми ӯ гум шудӣ хурду хоб ва ҳоказо. аз ин ва монанди ин сатрҳо табъи хираи султон хиратар гашт. вай дар дилаш нисбат ба шоҳнома хунукӣ эҳсос мекард.